Бояд эй ай хоко усме бурда. Ман пеш одамо гуфт ки инҷа ва. Не ки ҳавоям зукна. Эй ома. Ома аспи. Ома иштаги. Чӣ пуладо? Куҷо мегзарад? Бигзар, бигзар акаҷон. Салом, салом. Сози хуб мекунӣ. Шукри Аллоҳ, соз хуб. Хира. Связь безебай ба ҳамин хотир. Парто, парто. Алло, буги буги сафед буги. Ҳаракат кун, барои болоя мекунӣ якта. Барои боло якта аз номи Муҳиддин Сафар. Ки ҷудо шудистам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози хуби ҳуҷума. Ҷанг истикаса 59. Закариё зинда бошин. Брат, камера камтар хира. Интернет безеба ба фикру маам хотир бошин. Инҷа шуроб меган, шуроб, Ҳисор. Ноҳия дар шаҳри Ҳисор дай брат. Шаҳри Ҳисор. Камтар пештар раво мегасим. Бировардай ку? Муҳиддин Сафар. Аз номи Муҳиддини Вертолёт. Ё, ҷиза ози бо. Их аспи хача намешносам. Ин дар инҷа мон зато, инҷа дамон. Авай бировард. Камтарак пештар раво мегаси ё кади. Тамом? Боло меорам шаҳр. Инҷо дар. Соз хуб, саломатӣ хуб. Куҷа ара табрик кунем охи. Мустангаш зур шуд ку? Ака чихе? Саломатӣ хуб, авлод. Сигди Аллоҳ. Ту чихе меёбӣ ҷавзи уме? Ҳол қизиқи сар нашуда, иншаллоҳ Аллоҳ қадар дар амони Аллоҳи меҳрубон. Биёем марамат кардам наздики Шуроб, Шуроб, шаҳри Ҳисор.